сараввал ассалому алайкум ба кулли мардуми тоҷик. умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хуб ҳаститон. бародарои азиз, анин бародаро мо дар ин навор овардем ки як бародари азизамон аз шаҳри Панҷакент, номашон усто Мусайяб, шикатурчик шикатур мезанам. бародаро метавонед ки марҳамат карда ба ҳамин номеро занг занед. ҳама вақт закаси шуморо қабул мекунанд, яъне бо качествои олӣ. метавонед ки бародаро ҳатман даромада занг занед агар ки барои шумо шикатурчик лозим бошад. боқӣ худо нигаҳбон, худо ҳофиз. агар аз номи канали мо гап занед, бо худо хоҳад ки арзонтар кори шумо рафта ба анҷом мерасонанд. در غریبی پیر گشتم